Салом дӯстон, дар ин видео мо дар сайти Profitcenter чӣ хел пул кор карданам мегзарем, чӣ хел яъне пул кор кардан дар кор, чӣ хел заданиёша иҷро кардан дар кора. Ва ин ҳамин сайтам мекушоему, открыто зер мекунем. Ва ина зада сайта ки кушодем, дар инҷа мехонем ки чӣ дар кора. Ва инҷа нависагиҳои ҳамаш ва инҷа гуфтагие ки ба ҳамин сайти контакт ё Facebook бидироен. Ва мо ина сайта даромад медироем ҳозир. Инҷа гуфтагие ки ҳамин сайта биёвен. Ва мо ҳамин сайта меёвем, ҷа ҳамин сайта открыт мекунем. Фейсбукам ахка мекунем ва ин ҳарфи якуми аст копировать мекунем. Ва дар инҷа ставид мекунем ҳамон копировать кардагимона, поиска зер мекунем ва сайти якума интихоб мекунем. Вақте сайт кушода шид, ссилкаи болора копировать мекунем. Profitcenterда меоем ва дар поён отчёт, ҷои отчётда ссилкаро ставид мекунем. Ина ставид кардем ссилка якума, бо ҳамин хел мерем боло ва ҳарфи диюма копировать мекунем. Ва ҳарфи диюма копировать мекунем, бо ҳамин хел дар диюм сайтам хел ставид мекунем ва поиска бо зер мекунем. Аввал дублировать мекунем ки бо ҳарф монда бутонем ва сайти аввалда медироем. Вақте ки сайт кушода шид, мо ссилкаи ҳамин сайтам ҳамхел бо копировать мекунем, бо ҳамхел дар Profitcenter. Дар поёни ссилкаи дигари бо ставидш мекунем ишам. Мишкаи бара зер мекунем ва дар компютер ставита зер мекунем. Бо ҳамхел боло бо сеюм ҳарфа ҳамхел копировать мекунем. Дар ин сайт меоем, ставита зер мекунем. Поиска зер мекунем ва сайти аввала интихоб мекунем. Вақте ки сайти аввал кушода шид ва мо ҳамхел бо ссилкаро копировать мекунем. Ва Profitcenterда омадем, бо хел дар поёни ҳамин ссилкаро ставид мекунем. Ва ҳарфи охирона копировать мекунем. Бо ҳамхел ставид мекунем, поиска зер мекунем ва сайти якума интихоб мекунем. Ва вақте ки сайт ҳамхел кушода шид, мо ссилкаи сайта бо ҳамхел копировать мекунем. Мишкаи бара меҷиқем, копировать мекунем ва дар поёни ҳамин ссилкаҳо ставид мекунем. Баъд ссилкаҳоро ки мондем, отправить отчёта зер мекунем ва ина навис ки спасибо, ваш отчёт принято, яъне ки кори шумо қабул карда шуд ва рекламодател 7 рӯз то 7 рӯза проверкаш мекуна, гузашта нигаҳ кард ки ҳамаш дурусте, пула дар баланси шумо мегузарона. Ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад, то видеоҳои дигар.